Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Чхел ҳастем бародаро, соз ҳастен, хуб ҳастен, умедвор ҳастам ки ҳама каса сеҳат саломат ҳастен. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин омода кардем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. навора тамошо кунед, дастгириро фаромӯш намекунед, дар навор яктаи лайка бигзорен ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат ва зинда бошен. ширкати софсавдо тахфифи якмоҳаи худро эълон мекунад. шахсоне ки аз ҳисоби харобӣ, лоғарӣ ва дар организмашон ҳар гуна кремҳо дида мешавад, ба шумо таблетка ва сиропҳои бандекс, равғани каду ба шакли капсуларо пешниҳод мекунем. барои ҳар як моҳ аз 7 то 10 килограмм фарбеҳ шудан самянван, женшен ва редженшенро пешниҳод менамоем ва инчунин барои шахсоне ки ба варзиш машғуланд бца, протеин ва генерҳоро тавсия медиҳем. шахсоне ки аз ҳисоби фарбеҳӣ танқисӣ мекашед, мехоҳед хароб шавед, пас ба шумо фатзорб, волшебни боби, блек пантера ва чойҳои арабиро тавсия медиҳем ки аз 7 то 10 килограмм дар муддати як моҳ 100% шуморо хароб мекунанд. ҳамватанони азиз, агар шумо мехоҳед бурҳои хиратонро аз Россия ба Тоҷикистон равон кунед ё ин ки аз Тоҷикистон ба Россия равон кунед, мо ба шумо тавсия медиҳем ки аз ширкати Акаи Берӯз истифода баред. Акаи Берӯз 24 соат дар хизмати муҳоҷиро аст ва зиёда аз чанд сол мешавад ки ба ҳамин кор машғул аст. бурҳои шуморо ба ҷои гуфтагиатон оварда мерасонад бо нархи арзон. номерош дар рӯи экран аст. ҳатман аз номи канали Автолайф ҳамсӯҳбат шавен, бо барои шуморо скидка мекунанд. Kia K7 бародаро, хуб якта ҳолати беҳтаринаш тамошо кунед. 2007 сол объеми 27 хати, 2011 сол объеми 27 хати 4 таваннуш навай. Тамоми навортош кор мекунад, касои дар мақом мешавад, номеро якара мемонам. Занг занг бо якам барои шуморо пурра маълумот мета. ҳолати беҳтарин шад. 130,000 нархаш. Оз ман маҷбур камера мекунам, тамошо кунед. Оз як саломшо мегирам. Даро электрон, обогрев, мультирул, коробкаш автомат, старт-стоп, климат-контрол, автопилот, ҳамаш кор мекунад, консолешам яхай. тамоми навортош хӯйдавия бардар, тамошо кунем бо. Консолешам яхай. Салом кожаи. як хафа мегиримаш, тамошо кунем бародаро. ҳолати беҳтарин шай. касе як мафҳум мешан, умро як кара меёрам, занг зани. бо якам барои шуморо пурра маълумот мета. зани камераам дора. Kia K7. нарх шака 130 та, 130,000. бо муомилаам дора, номро якара меёнам, номрот ҳаста яка? 987 284 14. хуб ман номро якара меёнам, тамошо кунем бародаро. ҳолати беҳтарин шад. Kia K7. ҳолати беҳтаринаш. Мерседес сечка бародаро, хуб якта ҳолати беҳтаринаш тамошо кунед. 2000 солай. объеми диққати газ бензинай. 4 тавалон нав, касои дар мақул мешавад, номро якара мемонам. занг занг бо якам барои шуморо пурра маълумот мета. хайхтон бо мебинен онлайн мошина. коробкаш механика, консолеш кор мекунад, лимитед чам кор мекунад, асер ва шам автопилот чам ҳамаш кам дора. люкам дора. нархш чанта? 75,000 нархш. тамошо кунед, классик ҳолати беҳтарин шад.
Улати хуб шад. Номер телефон табгу ака. 907 0046 00. Занг бизанед каси дар махкум мешавад сечка бародаро. Бо яка баро шуморо пура маълум метавад ҳолаташ хуб аст. Зали камерам ҳаст. Mercedes сечка. Toyota Camry бародаро. Camry D SK тамошо кунед 2011 сол. Объеми 7 қатия, ама наортош кор мекунад. 4 тавануш ҳам навай. Каси да мақбул мешавад, номер кара мемонам, занг бизанем бо якам барои шуморо пурра маълум метавад. ҳолати беҳтарин шуд. Ма як салоншам мегирам. Даро электрон. Коробкаш автомат, обогрев монтиру. Консервшам яхай, ҳамаи наортош кор мекунад. 21000 пробег дора. Лукам дора. Салон чехоло ҳама қоидави. тамошо кунем бародаро, касои дар маъқул мешавад. номер якаро мемонам. Занг бизанем бо якам барои шуморо пурра маълум метавад. ҳолатиш беҳтарин аст. Нарх чанд таи рака? 150000 бо муомилаам дорам. номер якаро мемонам, занг бизанед қайтон муомилаам мекунад. ҳабиёни 7 қатӣ. Акам номери телефон та мегӯй? 27 43 531. Занг бизанед, номер яка ҳаст. MD SK ҳолати беҳтарин аст. касои мақбул мешавад, номер якаро мемонам. Занг бизанед бо якам барои шуморо пурра маълум метавад. Зефира бародаро, ҳолати беҳтаринаш 2008 сол. Вагония, объеми 9 қатияи. 4 таванушам навай. Дискои престижни заги, ҳама қоидавия. Касои дар мақбул мешавад, номер якаро мемонам. Занг бизанед бо якам барои шуморо пурра маълум метавад. ҳолати беҳтарин шуд. як салоншам мегирам. коробкаш автоматаира. ҷӯниш ҳаст, пафдам ҳаст. даро электрон мошинам дора. коробкаш автомат. 240000 пробег дора. ой наортош кор мекунад. тамошо кунем бародаро, касои дар мақбул мешавад, номер якаро мемонам. занг бизанед бо якам барои шуморо пурра маълум метавад. нархи чанд така? 90000 нархаш бо муомила дора. номер яка 35 55 56 38. 90000. Zefira ҳолати вагони шавад. Вагони ҳамада зудтар. ҳамин бузург. Чақадар?
برادرایی که اوپلو استراش پرسیدگی بودن معرفت نمی برای شما از سالش 2006 هویومش یک 6 توین پور بنزین سالن شهر میگیرم سالن شهر تماشا کنیم مکانیک کندیشنر کار میکنه کسی ده که اصلاش در کاره خب یا هم نمروی ختمون مکه کشن دست هم تو 57,000 میگه با معامله داره نمروی کرا میمونیم زنگ بزنین و برای شما رو بیشتر معلوم میتونن 185 76 70 70